аввалин бо унвоне ки бо командаи Фаберлиг Libos TV ҳамкорӣ карданд, директори компанияи Фаберлиг гаштанд ва соҳиби 8000 бонус гаштанд. шумое ки ҳозир маро мешунавед, бовар кунед ки шумо ҳам метавонед чунин бонусҳоро ба даст биёред ва пешравӣ кунед. бо ин рақамҳо ҳозир занг бизан ва ояндаи худро бисоз, зеро вақти шумо пули нақди шумо аст. вақтатонро беҳуда нагузаронед, бо ин рақамҳо занг занед ва мо кафолат медиҳем ки шуморо аз дастатон гирифта ба қуллаҳои баландтарини Фаберлиг бурда мерасонем, зеро мо метавонем. бо ин рақамҳо занг бизан ва ояндаи худро бисоз. мошобинон ва ҳаводорони мо, имрӯзам дар бозори Корвонем барои шумо жемпрои балшимеркаи ҳоҷигира намоиш метиҳам. амра биёр ака, анамра биёр. ина марҳамат бинед, нархи ё 450 сомон то 60-62 пуша метавонед ки занг бизанед. дигар кинед чӣ хел калон аст. барои холое ки ҳаҷ мераванд бузбаланд, барои апои бузбаланд марҳамат. ина чиш пешаш ина санг дора и молочный свечай. нигоҳ кинед кубик. нархи ё 450 сомон. ай тараф киса дорад, ай ду тараф киса дорад, тамом дигар надорад киса. иш ҳастай бо ранги сафед чам аст, на ака? ам ранги сафед чам я нишон медодем. ина ранги сафед чай. касе ки бо мехоҳад ки сафедтар бигира, ана ира мегира. монш замидамонаш. ана иҷода нигоҳ кинед, и гребонаш хеле материали чӣ қати обшиват кардагиай, хеле блестящий қатиай. истеҳсоли Туркия. 100% ина нигиношам оригинал, на чӣ қади ки шумо дидесен, нигинош оригинал. то ай размери чанд сар мешаванд ё? IL то размери 60 пуш. иҷода ҳастай бо ина ё ҳаста ё 430 сомон. 430 сомон ё мисол то размери 56 ана ё то размери 56 пуша барои ҳоҷиё. касе ки ҳаҷ мераванд, на духтаракон мераванд нози бисёр рафтесен ҳаҷ, ина 430 сомон. на ин маркашам ҳастай. на ин маркаш на хело магия. чиш то поёнай. ҳамаш дутта киса доранд телефонмона. ана еш ҳастан хай ё безрукавкашан. И безрукав то размери 60 дорен безрукавка. Безрукавкам то размери 60 дошта будастан. Наметонем. Ана иш бо нахели безрукавкаи аҷоибот иш бо хушрутарай. качествашам зур метова. Хай качество ҳамаш зурай, не ки то поёнаш дам хеле чизои блестящий қати обшиват кардаги набини. И 6-7 модел астай. 6-7 модел намечуде ки астай, шумо мебинед. ана иш бо аҷоибот будааст. иш не хеле холча, даруни холча хеле чиай. Блестящий материал қати кардагиай. аҷоиботан. ишам ду киса дора, кисаи бараш калонай. чиёш. ина тугмоша бинед, тугмошам блестящий. бари кисошда чӣ кардагиай? не хеле нигина дадагиай. обшивка нигинай. баъд гребонашда вардориш ака вардори намира. ина гребонаш чӣ дора? пештар биёри. гребонаш санги сваровский дора. санги сваровский қати обшиват кардагиай. аҷоибот чанд тар свет дора, сияҳ дора, инаи цвета дора, ранги бур дора, сияҳ дора, сафед, молочный. 4 расветка. ҳар кадоми ки амира ман нишон додесам, бо сияҳша дора, молочниша дора, бурша дора. марҳамат. касе ки лайк мондагӣ нестай, барои ҳам ҳоҷиё як лайк монен. боқи сарбаланд обод бошен. видеоҳои ояндаи моро ҳам тамошо кунед. худоҳофиз.